Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Чӣ ки мебинед, ҳаво сард аст. Мо дар аэропорти шаҳри Екатеринбург Калсова қарор дорем. Мана бародарои встречат кардем. Нархҳои билет аз ин тараф хело арзон шудагӣ бародари азиз. 12,5-13,5 ҳазор хуҷанд. Аз он тараф агар маълумоти бештар барои билет Москва, Екатеринбург, Москва, Хуҷанд, Душанбе маълумоти бештар метавонед дар WhatsApp ман муроҷиат кунед. Инчунин кор дорем дар шаҳри Екатеринбург. Барои кора маълумоти бештар дар WhatsApp. Документали, мисол документация, патент, ҳуҷҷатгузорӣ ҳам дар WhatsApp муроҷиат кунед. Худо хоҳад хизмати худро мерасонем. Абек ба Краулия чанд нако? 168. Краулия 168. Наздики ҳамин Виз, райони Виз ако? Виз. Виз ба квартира меовем. Наздики корхона, удобства, документотон ба ёрдам мекунем. Фақат шумо омада як намешинед хона, кора сар мекунед ки мо донем ки шумо коргар ҳастед, мисол коро метонед. Худо хоҳ мо ҳам документотон ба ёрдам мекунем, ҳам квартира ба боши. Хаб первоначала ки кор буромадед, бо аванс ташкил мекунем. Худо хоҳ ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад дар хизмати шумо бошем. бародари азиз, аз шумо фақат кор кардам. Мана объекта дидед, кор ҳамин то тирмоҳо кора бояд сентябр ба ҳамин ҷо мисол спорам. Кор аз шумо фақат бародари азиз кор кардан, аз мо бо далиши чӣ мекунем. Ва бародаре ки баъзеҳо фикр мекунанд ки ман ягон посредник не, ман бародари азиз як рекламодател, менеҷер. Ман оклад ойликам мисол. Ман ҳамин фирма оклад ойлик метиҳад. Ман дар ягон хел процент намегирам, ягон хел пулам аз кори шумо намегирам. Ман ба ҳаққи ягон кас дар кор не. Ман барои реклама фирма пули ман наметиҳад, оклад ойлик ташкил мекунад. Барои аввал бе ягон хавотирӣ канали фикри шумо ман Ҳусейн Нурдинов даред наворума тамошо кунем. Чанд қадар одамай овардагӣ фақат кори пасая наба. Ҳана ин кори стройка накун. Алҳамдулилла сар карда истодаем ки барои чи дилпурӣ ман ки як бародари худмо зиёда аз 10 сол ҳаминҷо мастед. Хаб биёд бародар Крис шинос мешавад Акӯи Аслиддин. Худо хоҳ дар хизмати мо бо шумо ҷое ки намефаҳмед, ҷое ки чизае бо ёрдам мекунам. Худо хоҳ клатчико, каменчико номраи ман дар зери навор мешавад. Занги шуморо интизор ҳастем. Ҳусейн брат اینا همو داماد اینا همه اینا میدارن دان اینا کارا گرفتم اینا هو ناقب دا اونا دیدی هو اونا مالی شادی دی اینا ایش اینا براتان اومده استیم گذاشتیم راسیادا در اومدیم با خیر و شادی باشد هموطنان عزیز. چخیلی که میبینید من ما با برادر عزیز قدردان ما اکی رجب انا یک پرتب برادرای آوردن از خود تاجیکستان. خب برادرها چخیل آمده تو؟ انشالله این برادرها برای کار آمدگی خدا خواهد پگاه فردا دقیقه دم میگیرن. خدا خواهد با کار ما بریوز است که با قرار داریم. 6 نفر همین اکی رجب وارن مابانی یکونیم روز آمده یا همین 2 سوتکه. برادر عزیز کسایی که در تاجیکستان میخواید با نرخ ارزان دسترس بیایید نمره اکوی رجب در زیر نوار میشه. نمره من واتساپ هم در زیر نوار میشود. از سمالو دیده ارزان و کامفورت نه دم گرفته اومده میگیرید. بعد چی میخرید ربا؟ خب برادر عزیز شوخی میکنیم. خب авиакасамон кор карда 10 нафар худо хоҳад дар кор аз тоҷикистон мегирем. мебинем номраи ман дар зери навор мешавад барои кор.